ассалому алайкум дӯстони азиз, созаи нағзаи саломатиё хубай. навори имрӯзаи мо аз бозори Корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза якум ряди магазинҳои шишагӣ, магазин рақами 17 ва 18 мешавад. духтаро мана рӯ ба рӯи 109 магазин. ҳозир ҷадама шумода пастелни билёи фасона нишон метим. акция рафтаистай ба хотири моҳи шарифи Рамазон. марама доставкаам доранд, рақамашонам мемонам. метавонед нависен шуна. бинед чӣ пастелни билёи хушрӯ доранд. ҳам барои арӯсо, ҳам барои ҳаррӯза метавонед харидорӣ кунед. ино чанд суман комплекто? Комплекто 500 сума дорем. Ваяш 1800 сума. Инаи 1800 сомона. Инаи ношабин. 1800 иш 500. духтарои рабинен чӣ хушрӯ 500 сомон. беҳтарин ягон туи пӯй рафтанӣ бошад. марамат туҳфаи беҳтарин 500 сомон ам хе чемоданчик даяй бо. инаиш боша қиматиш ҳамияй. И 1000 чанд гуфте? 1800. Анаиш 1800 сомон. Мана 2500 будай, ҳозир 1800 штагай. Иш бошад 500 сомон. Мана бинен ка хушрӯ. Анаи моделоям 2000 ина иноям 2500 будан. духтаро и чанд тавай дорана? 10 персона фирма Экос. Мана 10 персона гаптай. Пододиалник покривал ҳамаш ҳастай. 2000 сомон духтаро. Диден чӣ хушрӯча. И модело чи? И модело Golden Home. Ина 2500 сум. 3000 будан 2500 вай кадем аксия кадем. ина духтаро 3000 2500 сомон шид. ҳозир маш мода бо арзоноша нишон метиём. турецки тозаҳош беҳад интихобшон бисёр айҷада. мараман иёша бинен бо. И чандай? Ино 800 1000 мефурӯхтем. Инора 700 сум кадем. Мана турецкиё 800 000 сума 700 сомон шид. Мана Бори навани. сифатошон беҳтарин. ира бинен бо падушкачаи мехдор дора. беҳад фасонак. ина марҳамат духтарако рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависед. Ай модело чандан? Пастелои Селония ҳастай. Пахтаи тоза 100% гарантияш қатияй. Мисол сифати хуб. инора 700 750 мефурӯхтем. инора 550 кардем. Анаи пастело пастелои 550. паласати сатини тоза. Сатинаи тозара 4 навлучкаган ҳамаш. сифатои нағза мисол ҳамаи расветкаҳош ҳастай. инора 700 750 мефурӯхтем. иношам 550 кардем. ина духтаро и қисм 550 сомонӣ шидан 700 750 сомоно. пастелои аленара 220 сомон кардем. Мана диден 350 сомон. 220 сомон. як бурай пеш нишон тиен. 220 сомон турецкияям. Мана духтаро бинен беҳад хушрӯ гул бисёр дора. шумо нависем бо суратошонам мепартояна. марҳамат ватсапшон ҳаст дар рӯи экран. И қатор чанда? Экос ҳастай. иам Селония ҳамин модело ҳастан. ина марҳамат духтарако. расветкаҳои хуб. ина ёям аму 200 чанд сумаян? Не, ино Селонио ҳамаш 550. ҳа, ё 550 сомонаяна. Eiffel 850 сомона сифатои зур шайки. ино то 1500 мефурӯшанд. мисол инора 700 кардем. ина духтарако ҳамаша акция кардагиян. инчунин сачоқо ҳастай. сачоқои сифатои нағзаи фирмаи Edel. ай ҳама бозорда нархи оптими 600 сум будад. ҳозир мисол арзонтар када додестем 550 додестем. диден духтаро аз ҳама сифатои хубтарин каседа дар кор боша 550 сомон. сифатои хубай. ина дастархонои ваям борем. ина нигоҳ кунед. дастархонои турецкитон чанд суман? дастархонаи турки 400 сума 350 сума. ай размериш вобастагӣ дора. турецки дастархон духтаро аз 200 сомон то ҳамин 500 сомона ҳастай. марҳамат биёен. ана баъд покривалои бо хушрӯ доранд. ё чанд сума? ин покривало 1500 будан. инора 1000 суми кардем. инаи покривалора диден 1500 сомона 1000 сомон штагиай. марҳамат метавонен омада бинен. ишам ҳамин нарха? инаи моделшам бинен чӣ хушрӯакай. биёен аксакати 1000 сомонида харидорӣ кунен. баъд пас покривалои Лондон. мана ира бинен чӣ хушрӯ. инора сол то 800 сомон бола мефурӯхтам. сол инора
600 сомонӣ кардем. Мана духтаро ира бинем чихе хушрӯ 600 сомон акция рафтестай 600 сомонӣ расветка дорада. Ана иҷа расветкош ҳастай. Ана беҳтарин сифат. Мана ҳамаи расветко ҳамаи ваёш ҳастай модело. Дигар моделош ҳаст. Мана пастелои Экос. Ичансма? Фирмаи Нақс Экос. Ина 450. Ина 600 сомонӣ будан 450. Ина ёра бинен духтарако. Пастелни билёи бо сифат дар кор бошад, марҳамат биёед ана нуқтаи савдо. Аднатони 4 налочкага будай. Бо Экосой 350 сомон ҳам ҳаст. Ана 350 сомонаш ҳам нишон метиҳад. Мебинем духтаро. Касседа дар корай биёин ай пеш бинен борошона. Мана ин модела дидан духтаро. Аз инам расветка доре на? И 350 сомон. Ана баъд адиёлои хушрӯ доштиян ё чандиян? Адиёлои фасонон мисол адиёл ҳар хелаҳай ай 200 сум сар мешавад то 1200 сум адиёла ҳастад. Шумо аз 200 сомон сар карда дар ин нуқтаи савдо то 1200 сомона адиёл метавонед харидорӣ кунед. Бинед чихе интихоби васеъ дора. Ҳама намудуш ҳастай. Ба ҳазур духтарако биёин ай пеш бинен борошона пледои фасон доранд. Мана ай 4 чиз зиёд мехара якташ падар. Ана духтаро касоне ки аз 4 ҳамин пастелни билё зиёд мегира, яктай дига падарка мешавад. 4 пастелни билё мегира ёки адиёл мегира, чизе мегира. Аз 4 дона зиёд шид, якта туҳфа мегирен. Курпачиотон чандиян? Курпо я одама дорем, ду одама дорем. Ай 150 сомона сар мешавад. Сифатои нағз турки. Сол то 800 сома курпара дорем. Диден духтаро, курпара аз 150 сомон дариҷа шумо пайдо мекунен. Ана бинен беҳад нуқтаи савдои нағз духтаро ки сифати борошон беҳтаринай. Мана бинед баъд нархошон хубай. Барои ин сифат ин нархое ки ҳозир гуфтан беҳтарин нархояй. Мана духтарако баъд халатошон арзон кардагияна бани халато доранд. Ҳозир нишон метиҳанд. Мебинем духтаро. Бани халатои турки ҳастай. Турецки тоза. Сифати нағз. Мисол мана материалшон хубай. Ҳама тарафа. Сол гарантияш хатияй. Инора 300 будан 200 кардем. Ина 300 сомона бани халат 200 сомон шидагай аксияда. Ҳама светш ҳастай. Мана инҷода ҳамаи расветкош ҳаст. Ҳамаи ранго ҳаст духтарако. Ана баъд покривалои вязани ҳастай. Покривалои вязани мана сифатои нағз. Ё чандсма? Турки тоза ҳай, як одама, ду одама дорад. Ино 450 400 будан. 100 сум арзон кардем. 350 300 кардем. Беҳтарин. Ина духтаро диден чӣ хел аксияи нағз дорем. Сачақои савниё ҳамаи моделош ҳастай. Мана сачақои хели туркиёи 3 размера ҳам ҳаст. Мисол ё чандан 3 размеро? 3 размеро 550 сомона дорам. Мисол ба як модели дигаш ҳастай 600 сомона. Баъд мана бо покривалои Экос. Ина духтаро покривалои Экос. покривалора бинем хушрӯ. Фасон. Ё хушрӯ. Ё чанд сум? Ино 780 сомон будан, инора 700 сомон. Ира пледаш бо ҷудогона я? Бале. Пледам дорад духтаро нигоҳ кунем. Чӣ хушрӯ. Расветка дорад на бо? Бале. Мана духтарако 7 чиз дорад харид. оригинал каседа дар корай. Ҳатман биёин ай пеш борошона бинен. Беҳтарин сифато пешниҳод шидагиай. Ба ҳазур метавонед ки харидорӣ кунед. Ҳозир то охири ҳамин моҳа шумо метавонед бо нархи арзон, бо нархи аксиони ҳамин чизора дарёфт кунед духтарако. Турки ҳастай. На пастелни билёи турецки зейд. Ё чанд сума? Ино 180 сомон. Ира бинен додамая? Бале, додама. Турецки 180 сомон. 180 сомон. Бинен чӣ хушрӯ. Ягонҷо намеёбем. Беҳтарин. Ҳама расветкош ҳастай. Мана миҷада ҳама вибро любой намуд пастел. Диден духтаро аз 180 сомон сар карда шумо пастелни билё мехарен дар иҷа.